ман Миҷгона тӯли 5 сол аст ки дар кӯдакистони назди мактаби байналмилалии президентӣ кор ва фаъолият мекунам. дар зиндагӣ чунин рӯзе ба сарам омад ки ба ҷуз 3 фарзанд дигар чизе ва касе бароям намонд. Фарзандонамро ба танҳоӣ тарбият мекунам. мушкилотҳои молиявӣ зиёд доштам. кӯшиш карда бо таври ипотека хонаи шахсии худро харидам. аммо таҷҳизотҳои ошхонаро ки яке аз лавозимотҳои зарурӣ ва аввалин дараҷа барои зиндагӣ мебошад, харидорӣ карда натавонистам. бо маошам нигоҳубини фарзандон ва харидорӣ кардани молҳои калонро имконият надорам. чандин маротиба бо Алиф ҳамкорӣ карда телефонҳои мобилӣ мегирифтам. акнун ҳама таҷҳизотҳои ошхонаамро аз Алиф ба насия гирифтам ва ҳар моҳ аз маошам кам кам пардохт менамоям. дар мағозаҳо бо корти миллии Алиф харидорӣ намуда соҳиби кешбек мешавам. насия аз Алиф бароям хеле имконияти хуб аст. шукри худо зиндагиам беҳтар шудааст ва ман шод ҳастам ки чунин хизматрасониҳои қулайро барои мо одамон пешниҳод мекунанд. ман зиндагиамро аз сифр оғоз кардам ва як бора ба ҳама чиз дастам намерасид. Алиф бошад ба ман дастиёриро дароз кард. акнун мо бо Алиф дӯстони наздик мебошем.